Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Баъди соли нав ина говмолбозори Ҳоҷи Шариф. Бародарон, нархҳои говҳои ҷӯшову говҳои буғизан ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед, дастгирии худро фаромӯш накунед. Барои пешравии канали мо як дона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед, иншоалло беҳтарин наворҳо мешавад. Бародаро, дар канали TikTok мани видеои беҳтарин ки шумо мехоҳед партофтагим будрои тамошо кунед, роҳат кунед, таҷи хариду фурӯш бизанед, меброя. Худо нигаҳбонту боша, бародарои азиз, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Ина бародаро, гови ҷӯшо 11 000 харидагӣ шад. 6-7 литр шир дора, қатъи гусала шад. 11 000. Нав харидаш 11 000 сомонӣ. Гусалаҳош дар дигар ҷо бастагианд. Говшам бародаро, гови ҷӯшой иша 9600 харид. Ирам 6-7 литр шир мега дора, гусалаш дар дигар ҷо бастагия. Ҷо неста, гусалаша дар дигар ҷо бастагия. 6-7 литр шир дора. Нав харидагиша 9600. Мега агон сум боло битиям бо мефурӯшам шумо. Эй бародаро, гови ҷӯшо гусалаш қатъия 9000 сомонӣ. 9000 сомонӣ харида мешавад. Гусалашам қатиша бародар. Гусалаш ёша. Ина гови аларам бародаро 9000 сомонӣ харидагия. Қати гусалаш. 9000 сомонӣ. Рости гап ширша напурсидем, гусалаш най пеш шай. 9000 харидасташ, мега ягон харидор боша бо мефурӯшимаш. Алай ҷӯшон. Чикор карака? Барои дастхарид мепардозед? Майли, майли. Ина бародаро, гови ҷӯшо гусалашай. Чанд гусалашай ака? Якум гусалашай бародаро. Нархи чанда? 13 000 сомониш мега, бо савдо мешавад. Бозор ягон нарх кард? 11,5 ака. Бозорда 11,5 кам бародаро, додагиш нест. Шир дора 5-6 литр? 6 литр гарант. 6 литр бародаро, гарант қатъи шир дора мега. На пистунша худом. 6 литр шир дора. Ина бародаро, гови ҷӯшо нархша 11 000 сомонӣ мега. Гусалачаш бақачая? Бақачая, Ростана хӯрдагия ё бозорда 9000, 9500 шикайсам додагиш нест. И шир чанд қай дошта боша ака? 6-7 литр шир. Дуюм гусалаш. 6-7 литр шир дорад. Бародаро, гови ҷӯшо 11 000 сомониш мега. Ина бародаро, гови ҷӯшо қатъи гусалаш чанд уси нархша? 8000 сомониш мега. Бозор чанд чика? 8 харидем. 8 харидем. 8 харидагишад бародаро, гусалаш. Ҷинакай. Шир чанд қай дошта боша? 4 литр мета. 8000 харидем. 4 литр шир дорад. Гови ала. Ина 9 та харидагӣ. Ина ира 9 та харидагӣ бародаро. 9000 ира харидагӣ. Пистунаш. Ина як гусала шай бародар. Бақача. 1000, иша 8000, иша 8000. Бародаро, қуноҷини буғиз 9000 сомонӣ харидагӣ шуд. 9000 сомонӣ харидагӣ шуд. Бо ягон фоида боша мегам мефурӯшмуш меравам. Ғунаҷини калони беҳтарин буғизай бо 9000 сомонӣ. На бародаро гови ҷӯшо 8500 сомонӣ. Гӯсалачаш. Ғунаҷина. И бозор чанд шара кард? Бозор 72 7300 7300 айсас бародаро. Дора аст Сар бега ду та сар ду та бега чор та сар ду та бега бародаро шир дора 4 литр дар як рӯз. Моли аҳлаки хуб. Моли аҳлай мега гови хубай. Ина бародаро гови ала 17000 сомонӣ. Гусалаш нараем? Ҷинак гусалаш бародаро. 12 литр шир дорад. Дуюм гусалаш. Дуюм гусалаш. Бозор агар нақш бозор чанд шуд? Бозор 114. 14900 сомонаш кард бозор додагиш нест. 17000 сомонаш мега. 12 литр шир. 17 беҳтарин гов. Ютуб канал Таҷик хариду фурӯш. Ина бародаро гови ҷӯшо 10 литр шир дора. Бозорда саҳар 14500 кан додагиш набуд, ҳозир 14000 кайсан. 18000 сомонӣ худаш мегашт. Худаш 18000 сомониш мега. Саҳар 14,5 кан надодаш, ҳозир 14 кайсан. 10 литр шир гаранти қатъӣ мега дорад. Гови ҷӯшои гусалаш, чорум гусалаш ай бародар. Ба қачай ғунаҷин? Ба қачай бародар гусалаш, чорум гусалаш. Бародаро гови ҷӯшо ин гусалаш ай. Ғунаҷина. Чанд сомаш кайра? 10500 сомониш мега, бозорда 9,5 кан додагиш нест. 8 литр шир дора бародаро. Ин чандум гусалаш буша? Сеюм гусалаш ай 8 литр шир. Ина бародаро пиштанаш гови 10000 сомонӣ бозор 9,5 кан додагиш нест. 9,5 кан бозор. Хапшич кунам ина ина бародаро гови ҷӯшо 10000 сомонӣ. Гусалаш 10000 мега. И бозор чанд чикар ака? 9000. Бозорда 9000. Чандум гусалаш ака? Сеюм гусалаш. Шир чанд қайд дошта? Не, 6 литр бародаро шир дорад. Сеюм гусалаш 6 литр дорад. Бародаро гови ҷӯшо. Ина бародаро, ина бародаро ғуноҷини боғаз чанд ҳазор? 10000 сомониш. 6 моҳа. 6 моҳа боғазай бародаро якум зояй. 10000 сомониш мега. Бозор 8,5 кайсан додагиш нест. 10000 10000 сомониш мега.